Муҳтарам Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Маросими ифтитоҳи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ ба номи Махдумқулӣ Фароғӣ, воқеъ дар ноҳияи Дӯстӣ, ба таври маҷозӣ бо иштироки Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва Президенти Туркменистон муҳтарам Сердар Бердимуҳаммедов сурат гирифт. Қобили зикр аст, ки сарони ду давлат моҳи майи соли 2023 дар доираи сафари давлатии Президенти Туркманистон ба Тоҷикистон ба сохтмони ин мактаб, ки барои 1080 хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст, оғоз бахшида буданд. Дар сухани шодбошии худ Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо қаноатмандӣ дар муҳлатҳои нисбатан кӯтоҳ пурра ба анҷом расонидани корҳои сохтмониро дар ин лоиҳаи дорои аҳамияти иҷтимоӣ таъкид карда, ба роҳбарияти Туркманистони дӯст барои дастгирӣ ва мусоидати ҳамаҷониба дар татбиқи босифати он самимона изҳори сипос намуданд. Зимни баромади худ Президенти мамлакат, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба Президенти Ҷумҳурии Туркменистон Сардор Бердимуҳаммедов барои таваҷҷӯҳи шахсияшон ба таҳкими ҳамаҷонибаи муносибатҳои Тоҷикистону Туркменистон, ки асоси онро робитаҳои ошкоро, эътимодбахш ва самимӣ ташкил медиҳанд, миннатдорӣ намуданд. Ҳамчунин иброз гардид, ки бунёди чунин як муассисаи таълимӣ барои сокинони ноҳияи Дӯстӣ тӯҳфаи арзанда дар рӯзи дониш ва дарси сулҳ маҳсуб меёбад. Сарвари давлат ҷойгоҳи муҳими ҳамкории фарҳангию гуманитарӣ, аз ҷумла дар соҳаи илму маорифро, дар рӯзномаи робитаҳои ҷонибҳо ба таври махсус таъкид карданд. Дар робита ба ин татбиқи лоиҳаи сохтмони мактаби миёнаи ба номи шоир ва маорифпарвари маъруфи Туркманистон Махтумқулӣ Фироқиро, ки имсол бо сарпарастии ЮНЕСКО 300-солагии зодрӯзаш васеъ таҷлил мегардад, мисоли равшани ҳамкории кишварҳои мо дар соҳаи маориф ва боз як рамзи муносибатҳои дӯстиву созандаи мардумони ба ҳам бародар арзёбӣ намуданд. Дар анҷоми суханронии худ Пешвои миллат ба ҳукумати Туркманистон, бинокорон ва ҳамаи онҳое, ки дар татбиқи ин лоиҳаи муҳими иҷтимоӣ саҳм гузоштанд, сипоси самимии ҷониби Тоҷикистонро иброз доштанд. Сипас дар маросими ифтитоҳи муассисаи таълимӣ Президенти Туркменистон муҳтарам Сердар Бердимухамедов суханронӣ карданд. Президенти Туркменистон ҳамаи иштирокдорони ин чорабиниро ба муносибати рӯзи дониш ва рӯйдоди муҳим, ифтитоҳи мактаби нав, ки аз ҷониби бинокорони туркман бо ташаббуси Пешвои миллии мардуми туркман, Раиси Халқ Маслиҳатии Туркменистон муҳтарам Гурбонгулӣ Бердимухамедов бунёд шудааст, гарму самимии шодбош гуфтанд. Зимни суханронии худ Президенти Туркменистон ба муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои таваҷҷӯҳи доимӣ ҷиҳати таҳкими ҳамкории самарабахш ибрози сипос намуда, изҳори умедворӣ карданд, ки баргузории чунин чорабиниҳо ҳамчун рамзи дӯстӣ ва бародарии мардумони мо ба рушди робитаҳои ду кишвар мусоидат хоҳад намуд. Дар ҷараёни суҳбати маҷозӣ намояндагони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркменистон барои ифтитоҳи муассиса аз роҳбарони ду давлат иҷозат гирифт. Дар расми ифтитоҳи муассисаи мазкур муовини аввали сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Холиқзода Ҳоким, муовини сарвазири кишвар Зиёзода Сулаймон, раиси вилоят Хатлон Давлаталӣ Саид ва дигар меҳмонони расмӣ ширкат намуданд. Мавриди зикр аст, ки муассиса бо истифодаи маблағи давлати ба тоҷикон дӯсту бародар Ҷумҳурии Туркменистон бо маблағи 8 миллиону 3500 доллар сохта ба истифода дода шуда, аз 24 синфхонаи таълимӣ, ду озмоишгоҳҳои фаннии физика ва химия, ду озмоишгоҳи технология, толори маҷлисгоҳ барои 200 ҷойи нишаст, толори варзишӣ бо ҷойи ивази либос барои писарон ва духтарон ва майдончаи варзишӣ барои 99 нафар ҷойи нишаст сохта шудааст. Чуноне ки ба назар мерасад, шодии мо, наврасону ҷавонон, беҳадду канор аст, чунки барои мо, ҷавонону наврасон, чунин муассисаи зебову замонавӣ ва дорои шароитҳои муосир кушода ба истифода шудааст. Ман миннатдории худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззами миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба Президенти ҳукумати Туркманистон муҳтарам Сердар Бердимухамедов мерасонам, ки ба мо, ҷавонону наврасон, чунин муассисаи зебову замонавиро тӯҳфа намуданд. Ман ҷавобан ба ҳама ғамхориҳои ин сарони давлатҳо кӯшиш мекунам, ки бо баҳои хубу аъло хонда, ба ҳамаи олимпиадаҳои ҷумҳурияву вилоятӣ ва байналмилалӣ иштирок карда, давлату миллати худро дар арсаи ҷаҳон муаррифӣ намоям ва ба яке аз муассисаҳои олии кишварамон кӯшиш мекунам, ки дохил шуда, яке аз мутахассисони ҷавон шуда, ба халқу миллати хешам содиқона хизмат кунам. Ҳамзамон бунгоҳи тиббии замонавӣ ва таҷҳизоти буғӣ барои гармкунӣ бунёд гардида, саҳни муассисаи таълимӣ пурра бо дарахтони сояафкан ва ороишӣ ва чароғҳои равшанидиҳанда муҷаҳҳаз гардидааст. Дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8 хонандагон метавонанд, ки аз имконияти замонавӣ истифода намоянд, чунки муассиса дорои тамоми шароитҳои муосир буда, дар он хонандагон метавонанд, ки аз технологияҳои инноватсионӣ ва аз синфхонаҳои фаннӣ истифода намоянд. Бо шукргузорӣ аз сиёсати маорифпарваронаи Пешвои миллат, мо, омӯзгорон, кӯшиш менамоем, ки зери сиёсати хирадмандонаи Пешвои миллат пайваста ҳаракат менамоем, ки хонандагонро дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия намоем. Сипас аз ҷониби ҳунармандони Тоҷикистон ва Туркманистон барномаи консертӣ доир гардида, ҳамчун рамзи эҳтиром ба фарҳанги ҳар ду кишвар таҳти суруду таронаҳо шодмонӣ карданд. Мо аз ҳама ин шароитҳое, ки ба мо, омӯзгорон ва хонандагон, муҳайё сохтаанд, имкониятҳо истифода бурда, кӯшиш менамоем, ки хонандагонро дар олимпиадаҳои фаннӣ, чӣ сатҳи ноҳиявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ ва берун аз ҷумҳуриявӣ омода сохта, сазовори ҷойҳои намоён гардем. Ҳамчунин дар назди ҳайкали Махдумқулӣ Фароғӣ ҳайати меҳмонон ҳамчун рамзи посдорӣ ба мероси гаронбаҳои ин мутафаккир гулчанбар гузоштанд. Бунёди муассисаи таълимии мазкур нишонаи дӯстиву ҳамкории зичи Тоҷикистон ва Туркманистон буда, иттиҳодиро мустаҳкамтар хоҳад кард. Бунёди муассисаи таълимии рақами 8 дар ноҳияи Дӯстӣ, ки дар асоси ҳамкориҳои дуҷонибаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Туркманистон мавриди истифода қарор ёфтааст, намунаи барҷастаи ҳамкориҳои дуҷониба ва таҳкими дӯстии ин ду кишвар маҳсуб меёбад. Мавриди зикр аст, ки дар доираи истиқболи арзанда аз 35-солагии истиқлолияти давлатӣ бунёди иншоотҳои таълимӣ дар ноҳияи Дӯстӣ бо маром идома дорад.